то имрӯз ягон ҳолати сирояти коронавирус дар байни шаҳрвандони тоҷикистон ва шаҳрвандони дигар кишварҳо ки моҳҳои охир ба қаламрави тоҷикистон ворид шуданд ба қайд гирифта нашудааст ва дар ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати таъмини амнияти миллии санитариву эпидемиологӣ, фарогирии карантинӣ, дарёфти манбаъҳои хариди лавозимоти истифодаи яккаратаи ҳифзкунанда, таҷҳизоти санҷишӣ ва захираи маводи хӯрокӣ тамоми тадбирҳои фаврӣ анҷом дода мешаванд. ҳар як микроб ва микроорганизм ва вирус ва бактерияҳое ки дар табиат яъне ки вуҷуд доранд, ин ҳам ба монанди як мавҷудоти зинда дар табиат аст ва метавонад ки дар баъзе ҳолатҳо шакл намуд ва рафтори худро дигар кунад. ин яке аз ҳамон намудҳое мебошад ки дар вақти чандин муддатҳо яъне ки намуду шакли худро дигар карда имрӯз чӣ хеле ки медонем сар зад. ва ин яке ман чӣ гуфтанистам, имрӯз бояд ки мо ҳамагон омода бошем, чунки ин офат аст, ин офати табиӣ аст. худи ҳамин вирусу микробҳое ки ҳастанд гуфтем, асосан вируси бемори коронавирус имрӯз ба инсоният яъне ки ба монанди як ҷанг эълон кардааст. чӣ хеле ки дар ҳамаи зиёда аз 70 давлати дунё ин як бора ба ҳар воситаҳо пайдо шуда бемориҳо дар он ҷо ба қайд гирифта шудаанд. навъи нави коронавирус асосан бо роҳи ҳавоӣ қатрагӣ мегузарад, вале дар натиҷаи ба чашм расонидани дастони ифлос ҳам сироят мекунад. ба андешаи табибони чинӣ дар марҳилаи ибтидоӣ беморӣ бо чунин нишонаҳо ба монанди баландшавии ҳарорати бадан, беҳолӣ ва сулфаи хушк зуҳур мекунад. дар ҳолати гирифтории сахт ба ин беморӣ душвор шудани нафаскашӣ, нарасидани ҳаво ба мушоҳида мерасад. агар касалиҳои дигар низ мавҷуд бошанд, вазъият боз ҳам бадтар мешавад. дар ин беморӣ яъне ки ба воситаи қатрагин, ба воситаи ҳаво, ба воситаи боду ҳаво, дар ҳолате ки шахси бемор гирифтор аст, дар вақти ақса задан ё ки обидаҳон ки пош мехӯрад, дар ин вақт яъне ки бар як масофаи муайян метавонад ки атрофи худро дар ин ҳолат бемориҳои ба дигар нафаронро ба ин беморӣ гирифтор кунад. аз кадом хотир, яъне ки барои чӣ мо мегӯем ки дар масофаи аз 1 метр то 3 метр ин намуди вирус метавонад ки яъне ки дар ҳолати ақса задан аз шахси бемор дигар шахс таъсир ёбад, яъне ки бемор шавад. чунки аз мушоҳидаҳо ва таҷрибаҳои давлатҳои аболқудрат нишон дорад, вақти таҳлилҳо ва тадқиқотҳо ҳамон вазни худи микроби амин вируси коронавирус нисбати вирусҳо ва микробҳои дигар вазнаш вазнинтар аст. аз ҳамин хотир ин метавонад ки як масофаи муайян, яъне ки аз 1 метр то 3 метрро бояд ки тай кунад. аз ҳамин хотир ки чунки вазнаш вазнинтар аст ва ин вирус дар ҳарорати гармӣ яъне ки қувватнокияш сустар аст. дар дараҷаи аз 25 то 30 дараҷа гармӣ ин мефавтад, яъне ки нес мешавад. барои ҳама гуна пешгириҳои ин бояд ки мо шаҳрвандон чӣ дар дохили кишвар бошем ва чӣ берун аз он бошем, дар матни аввал ин риоя намудани гигиенаи шахсӣ ҳар як инсон мебошад. коронавирус ба монанди даҳҳо намуди чунин сироятҳо зуком мебошад. бинобар сабабе ки дар аввали пайдоишон худро пинҳон нигоҳ дошт, воситаҳои паҳншавии он афзуд ва дар муддати кӯтоҳ зиёда аз 70 давлатро фаро гирифт. аммо собит шуд ки танҳо риояи гигиенаи шахсӣ метавонад суръати сироятёбиро коҳиш диҳад.